ҳамдиёрон азиз, ман ба шумо оиди нашунамои гелосе ки мо ба таври гиҷибӣ бояд шакл диҳем. Инро бинед, нашунамо сар кард. Чӣ хел нашунамои хушрӯй карда. Мана мо оянда худо хоҳад инҷа дутта чӣ кор мекунем? Аз ҳар як ин навдаи ин бо дутта навда мегирем. Навдаҳое ки ба берун бирояд. Мана ин навда дарондаромасодаст. Инро мо мегирем. Ана ҳарди ин берун биромасодаст. Ин дар кор. Дарунангишро мо мегирем. ин хушрӯй рафтодааст берун, ин берун рафтодааст. Даронгиашро мо инашро мегирем. Мана поёнро мегирем. ана ҳамин хел бобинед. берун меравад, ин боло дарун рафтодааст. Инро гирем, хубтараш аст. Инро ҳам гирем. Ана инро ҳам гирем. Берун равад, ана берун. Инашро ҳам ҳамин хел кунем. Берун рафт, инам берун рафт, инам берун рафт. Ин иста тоза шуда. Ина мегирем. Қисми поёнро тоза мекунем. Қисми поёнда мо дар кор нест навда. Ана ҳамдиёрони азиз, ин мешавад гиҷиби оянда, худо хоҳад насиб бошад. Гиҷиби. Инашам гиҷиби мешавад, худо хоҳад. Инашам гиҷиби мешавад. Шакл дарореаш. Видед? Оли салак як ваҷаҳои дига камон шавад, ман боз инро ба шакл дарор мекунам. Ана ин пайвандҳои мо. Пайвандҳои гелос. Набинед, сабзак шуда биромадааст. Набинед. Гелосҳои беҳтарини дунё. Ана ин такпайвандҳои гелос. Ина бинед. Такпайвандҳо. Аз вай гелосҳо бояд мегирем, дар ин такпайванд пайванд карда. Мана дар ана ҳаминҳо пайванд карда ба шумо баъд пешниҳод мекунем, ҳамдиёрони азиз. ана меҳнатҳои мо. ин дароз аст, то ҳамҷо такпайванд аст, як 2000 дона зиёд. Инқадар такпайвандро агар мо гелос кунем, лоақал 2000-ашро. Халқ дорои гелосҳои беҳтарини дунё мешавад, худо хоҳад. Мана ин гелосҳои беҳтарини дунё мана ҳамино. худо хоҳад аз инҳо мо пайванд мекунем ва соли оянда боз меваашро мебинем ки чӣ хел мева аст. ман инокҳои соли гузашта шинондагии маро аз Туркия оварда шинондам. Бинед, аллакай ғарқи гул мебошад. хай имсол мебинем ки ин чӣ хел мебандад. Мана олинка махнатай хурда истодааст. Гулхӯрак. Ина якта даруни гул дуромда хурда истодааст. Ин дутта мана ваяш парида рафт ҷуфт. Аллакай ҷуфт шуда истодаанд. Ин сета ҷуфташ парида рафт. ҳамдиёрони азиз, ҳар саҳар шумо бояд хабар гиред, гулҳои нокро бисёр мехӯрад. Ин падарам бар падараш навад гулҳои нокро мехӯрад. Ана ин олӯи медовӣ номаш. Асалин аз Ленинград овардем. Имсол худо хоҳад мебинем ки насиб бошад ки асалин олӯ чӣ хел бошад. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. боз наворҳоро интизор шавед.